مگ اخورات چی در کنم خیلی اوخی یا کم اکک ناموز کن اوخی. салом алейкум дӯстони азиз, илтимос аз ҳамаи шумо як хоҳиш карда мешавад ки як бародар занг зад, илтимос кард ки ҳам бародаре ки дар ютуб мепартоянд ё ки дар имо падилитса мекунанд, ҳамин наворе ки ман мемонам як бача дар туалет даст руша шутеста бо мегам аинҷа ов мехӯрам, илтимос авая падилитса накунед. ҳозир он бача саҳар мада наистааст ки ака ҳамин видеора бугу ки удалит кунам. ба ман пурсидамш ки чӣ? Гуфт ки дар имо падилитса кардагиам. модам як кас роӣ кард, рости гап, ва ёдам бо як каси дигар роӣ кардагия. ҳамин вақти друзия да мепартоянд, ҳама да мерава. Не ки камтарак бифаҳмем ки ай бай. ай. барои ҳамин дар каналҳои мо боша, дар каналҳои шумо боша, дар имои мо боша, дар имои шумо боша, илтимос ай сари хидмат сар кардагӣ то дигарро. Старатса кунед ҳамтои чизора напартоед. боша удалит кунед. аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад дӯстони азиз, ҳамин видеое ки шумо дидестен картинкаша дар ҳамин ҷа мондам, илтимос удалит кунед. барое ки ҳамин бародарам ҳозир занг зад, гуфт ки ай бай, агар и 100 000 просмотр бигира, 200 000 просмотр бигира, ҳама медонам узбака, қирғиза, тоҷика, урус, армян, дигар миллат мегӯянд ки шумо тоҷико нигоҳ кунед, дар унитаз чикор мекунед. намега ки як тоҷики рихи хел карда ё шояд ки ҳамин бачаҳо шӯхӣ карда бошанд. барои чӣ хел ки як кас биромад буд крест дар гарданаш, ин хели бачаҳои шӯх бисёра, не ки намефаҳмад, дигар миллат моро намефаҳмад. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, аз сари худи ман сар кардагӣ то худи шуморо пажалуйста ҳаматон удалит кунед. аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад. ки ин видеоро кардам, ба фикрам ҳамин устон, ҳамин туалети навай, просто як пас заданай. пас задани миллат ҳам хел не? чишон гуфтане? خیلی نکنه آخه بعد وهمه یا بعد تاجیکا را بعد ایرو هم خیلی بعد چور کمی گن تاجیکا یعنی دیم براتن ها؟ ها مگ اخورات چی در کنم خیلی آخه یا کم اکک ناموز کن آخه فهمیدین آخه؟ پناه اماد بخدا